аз рӯи нишондиҳандаҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданини ҷумҳурии Тоҷикистон ин деҳа яке аз деҳаҳои ниёзмандтарин ба ҳисоб меравад ва аз рӯи нишондиҳандаҳои агентии обу ҳавошиносӣ асосан гармии сахт аз ин деҳа сар мешавад ва гармии ғайримуқаррарӣ ба аҳолии ниёзманди ин деҳа таъсири худро расонидааст. ҷамоати деҳоти Рафшан деҳаи орзу ки деҳаи дуртартарин ва аз ҷиҳати оби нӯшокӣ танқисӣ мекашид бо оби нӯшокӣ таъмин карда истода. дар деҳаи мо ки яке аз деҳаҳои дурдасттарини ноҳияи Зафаробод мебошад, ҳам аз ҷиҳати оби нӯшокӣ танқисӣ, ҳам аз ҷиҳати оби полизӣ, кишоварзӣ танқисӣ мекашад. имрӯз ба мо об оварданд. ҳибозулло ҳамин деҳаи орзуи ҷамоати деҳоти Рафшан ноҳияи Зафаробод, албатта аз ҳамин ташкилотҳо хело миннатдор ҳастам ки дар ҳамин рӯзҳои баландшавии ҳарорати ҳаво ба мо барои оби ошомиданӣ хело кӯмак расонданд. албатта ин ташаббуси ин ташкилотҳоро мо ҳама вақт дар хотир мегирем.